نوشابینانی عزیز، подписчикои меҳрубон, ҳама каса сӯзен хубен, духтарои хушрӯ. имрӯз ҳамроҳи шумо ҳастам дар эфир. медонам як гала саволҳо дорен, мехоҳам имрӯз дар саволотон ҷавоб диҳам. ҳамроҳи шумо як эфири ба манфиати шумо боша. эфири просто гапи хушку холӣ набоша. имрӯз камтар вақт ёфтам ва мехоҳам ки дар ҳама саволҳои шумо ҷавоб диҳам. саволҳои бизнесӣ, саволҳое ки шумо фикр дорен ё ин ки то ҳозир фикр дорен ба хулосае наомаден, так, ё ин ки чӣ мақсадҳо дорен, чӣ ниятҳо дорен, чӣ планҳо дорен, дар тобистон чӣ планҳо дорен. имрӯз мехоҳам як суҳбати озод ҳамроҳи ҳамаи шумо дошта бошам. шахсоне ки эфир медироен, сразу лайкои худтона бимонен ки уведомления дигаро дам рава. алейкум салом, хуш омаден ба эфири мо. ва дар охири эфирмон иншоалло баъд вай мекунем, распаковка мекунем. алейкум салом, хуш омаден ба эфири мо. ассалому алейкум, созен хубен апаҷон? алейкум салом, раҳмат. соз шумо созен хубен? саломатитон созай? алейкум салом, хуш омаден ҳама каса.